Хушрӯян шаҳрда вообще. Ой, красота. Ира бин. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам, ки тансиҳату хонаобод ҳастен. Имрӯзам пеша влоги худмона сар кардан, ман мехоҳам, ки боз як бор дигар маҳсулоти босифати Фаберлика ба шумо тавсия будам. Бонувони азиз, метавонед, ки ба рақамҳои дар болои экран будагӣ занг занед. Барои худтон, барои наздикотон, барои дӯстотон, барои соли нав тӯҳфаҳо заказ кунед. Вақти пурқимати худтонро гузаронда, ба бозорҳо, ба магазинҳо нараведу дар хона нишаста ба ин рақамҳо занг занед, заказ кунед. Курьер дар куҷое ки шумо бошед, худ дар Россия ё ки дар Тоҷикистон, ба хона ё ки ба пункт выдачи назди хонатона гирифта оварда доставка мекунад. Бонувони меҳрубоне, ки то ҳол аз кремҳои Фаберлик истифода намебарен, бисёр ҳам кори хато мекунед, зеро кремҳои Фаберлик кремҳои кислородиянд, дар ҷаҳон дар байни дигар кремҳои кислородӣ дар ҷои якум истанд. Ман боварӣ дорам, ки 90 фоизи занҳои мода дар пӯсти рӯшон кислород намерасад. Барои ҳамин ба зудӣ ожангҳо пайдо мекунаду ба зудӣ таровату зебогишонро гум мекунанд. Барои ҳамин ай кремҳои Фаберлик ҳатман истифода бурдан дар корай. Дӯстони азиз, дар Фаберлик на танҳо крему, на танҳо косметикҳое, балки мо тамоми ашёҳои барои рӯзғор лозимиро метавонем, ки заказ кунем: барои кӯдаконмон, барои тозагии хонамон, аз посудаҳош метавонем, ки заказ кунем. Бисёр ҳам дегу сковородкаҳои бисёр ҳам бо сифати аъло доранд. Марҳамат, заказ кунед, дер намонед. Боз як гапи дигарро гуфтанием, ки агар ҳозир шумо аз ҳамин каталог ягон чиз заказ кунед ё ки регистрация кунед, каталоги оянда метавонед, ки кофе ва шоколад расмша мемонад, метавонед, ки инҳоро ба нархи 1 рубл, касоне ки дар Россия зиндагӣ мекунед, заказ кунед, касоне ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунед, ба нархи 10 дирам ба даст биёред. Дӯстони азиз, бо як бор дига такрор мекунам: ин рақамҳои Таманноҷон танҳо барои занҳо, мардҳо метавонед занг назанед. Бахшиши зиёд. Боқӣ дар амони Худои таоло бошед. Навори моро то ба охир тамошо кунед, бо мо бошед. Дӯстони азиз, салом. Имрӯза навори мо сар мешава ай кӯча. Ҳозир мо дар центри шаҳри Екатеринбургем, дар кӯчаи Ленина. Инаиҷа Екатеринбургская городская дума. Там, кстати, Ҳама иҷо тайёрӣ ба соли нав. Надаиҷа инаи каретара бинем. Ночью гореть будет. Карета. Да. Да, и лошадь тоже. Они гореть будут ночью. А. Пожар мешавад, чи? Ночью гореть будут. Иҷа площади чи, центральной площади ами шаҳри Екатеринбурга, площадь имени, площадь 905 года, по-моему, ном дора. 905 года. Наиҷа Там. ледяной городок мешава ҳар сол. Оля наш. Оле чӣ накардан, ба хеле кул тамом накардан соз карданша. Инами хел инҷа арчаи калон мемонанд, ами хел украшать мекунанд, ҳар хел горкҳо мешава, аттракционҳо мешава барои кӯдакоро. Мо ҳар сол тамошо меоем. Найраи мошину пара. Ина иҷа ҳайкали Ленин бобо. Инами хел мо омадем камтар сайру гашт. Дар хона зиқ шудем, рости гап. Чанд хона да мешинӣ? Гуфтем, ки як чӣ биброем, як тамошо биброем. Рафтем, Сабрина, Пассаж. Бози мо торговый центри Пассаж мерем, камтар тамошо мекунем. Пойдем. Не, арчорони украшать кардан. Дӯстони азиз, аз шумо бисёр ҳам миннатдорам барои видеои охирона мондагида. Бисёр ҳам комментариҳои нағз нависондем, бисёр ҳам дилбардорӣ кардем. Ҳазорон бор раҳмат шумода, инсонҳои хуб, инсонҳои нексиришт, чӣ қадр бисёр будаянд дар мо. Бахшиши зиёд мепурсам, барое ки чанд кас охир комментария нависон, ки апаҷони, хеле видеоро намон, ки як кас нависонда, ки давлением баланд шид, як тамошо кардам, як кас дигар дилам шикоф шид, дилам бисёр ҳам зиқ шид. Гуфтам, хеле чӣ кардагиян. Бахшиши зиёд, дӯстони азиз, лекин чӣ кор мекунем? Хай, зиндагӣ ҳамиай, ҳаёт ҳамиай, бепастиву баландӣ намешавад. Агар ҳаёт фақат хирсандӣ мешид, фақат шодӣ мешид, и зиндагӣ нест, и ҳаёт нест. Ҳаёте ки якрангай фақат. Хеле ёлкаи чи золотой. Эта елка, вот эта елка называется Ферреро Роше. Ферреро Роше? Есть конфеты такие. Да, а, понятно. Майли, хабиё, рафтем, чи Пассаж бидроем. Пойдем. Дӯстони азиз, мо дуромадем торговый центр да даани даршнаем нози чиай, лекин QR код присидестан, QR код бояд нишон бидем. Паспортам ҳастай ҳо. Так давай. Э, биё, рафтем, мепурсам, мепурса паспорт. Ина мехел. Дар ҳама ҷози QR код мепурсанд. Барои ҳамаи дӯстони азиз, кадоме ки QR код надошта бошанд, беҳуда наёен. Торговый центри Пассаж чанд этажай, Сабрин? Чор этажай, панҷ этажай? Не, ба хиёл бисёртарай. Як, ду, се, чор, панҷ. Уна шашай бо. Болои болоро нигоҳ кун. Шаш этаж дорад. Хел дар иҷани арча мондан, арчаи калони хушрӯ. Дар ҳама ҷо тайёрӣ ба соли нав, соли нави мелодӣ. А ты знаешь, мама, мама, ты знаешь, что вот эта штука, она идет быстрее, чем этот эскалатор? Знаешь для чего? Какая штука? Вот Чего? эта, которая на руке. Нет. Чтобы не заснуть. Рости гапа бугум, ада маъқул нест дар торговый центрро дар ҳамин ҷо гаштан, барои ки вақти зиёдӣ надорам, намехоҳам ки вақти пурқимат ма дар ҳамин ҷо сарф кунам, лекин ай хотири Сабрина хестем, омадем. Нами рӯзи выходнойда фақат мефорад, ки ягон кору бори хона табр кунӣ, ягон чӣ кунӣ. Может, в кино пойдем? Кино? Дар Да. ҷое кино дар ҷо аст? Ну, наверное, есть. Хай, рафтем, ягон кинои нағз боша, медроем. Или можно это, ну, А? где эти игры всякие. Ну, это, ну, такие, типа, детские. Ну, где игры? Это майда, ки детские игры? О, давай сюда зайдем. Неҷа чӣ хел магазинай? Тут посмотрим. Всякие посуды. Э, магазин дар омадем, посудои хушрӯакай, сувениро, ҳарчи барои соли нав ба хиёлам. Мебинед, чӣ хушрӯа. Неки қимат буда, э, нархошон, Сабрин. Бирабин, ами че 693 сум. Ами тарелкача. Сабрина, нигоҳ киҷа биёли. Тарелка закусочная кадом шай? Да, это я знаю. Фарфор. Ира би 2290 да. сум. Қиматая? Чӣ Да. қимата? Фирменный чизои хушрӯ барои амка. Не, иш 990 сум. Тарелку. Буду тарелкачака, чай. Ин тарелкача майда, а тарелкача камтар калонак. Буй наиш. Хелиш салатница. 990 рубль. Инҷа пахта. Марам родителям чӣ када гибдан, подарка када гибдан, хеле лаванда буд букеты, баъд дарнишам ка пахта доштак. Вақти мо пахтачинӣ мерафтем. Букеты. Боз мода шида, чун хеле пахта қатъи чӣ мекунам, букетура мекунам. Не, ин набор боша, инам наборам қа чиз дора. 7990 рублей. Инҷа Дед Морозо. Ҳама ҷода тайёрии соли нав. Инами Дед Мороз, инами как 6990 сум. Инами как нами тарелка 1390 сумай. Хеле ма дорам сирхшай. Камтар калонтарай бо. Магазин бисёр қимат будай. Барои одамои сумдор, барои одамои бой будай магазин. Инаки нигоҳ кунед. Инами сувенирчико, инами ёлкача, инами 790 сум. Как? Не, сервиз. Сервиз чайный. 2993 сум, арзон будай. Вообще нормально. Як чойник дора. Якта, дута, сета, чорта, панҷта, шашта чашка. Қатаринка чакош. 3000, нормально. Кунав чойхона бирем. Чойхона чӣ дорад? Як комментария нависондагӣ буданд, ки дар ҷои шумо чойхона неста. Ина чойхона дар ҷои мо невай, мо дуртара. Аҷа Бургер Кингай. Бургер Кинг ё ки чойхона, Сабрин? Бургер Кинг мефурад. Курафтем, як бор чойхона бидорем, як ягон чизи, ягон чи тоҷикӣ дора, национальный дора, ягон чи. Ина чойхона. Сабрина чойхона нахӯред, мо Бургер Кинг омадем бо дӯстони азиз. Чизбургера два, ну, картошки два, как обычно. Кола 0,82. И это соус 2. Заказ чак иморо овардан. Ина дута бургер, дута картофель фри, дута бургер, чизбургер. Инам хеле. О, Сабрина чӣ дарафта? О, дарафт ҷа пепси пур кадистай. Смотри, я столько набрала, я набрала до полна. Тут пенка была. И это все сейчас испарилось, пенка. Ну, потом еще наберем. А, трубочки. Ну, сейчас. Ина иҷа печать фото. Оно сможет распечатать? Дӯстони азиз, дар иҷа Сабрина мехоҳад, ки суратоша Инстаграм распечатать кунад. Ку бровардак суратота? Ну, только некоторые. Ну-ка. Як сурат, значит, 50 рубль, да? Да. 50 бги. Ну, мне скидка, потому что я 6 фоток заказала. Мара. Красиво, да? Всё, рафтем, хай. Дӯстони азиз, мо ай торговый центри Пассаж биромадем. Ина торик шида, диден? Ина мехоҳад рӯзо калтаан. Торговый центр калонай, то исус мегарди, чӣ мекунӣ, ки уже худаш рӯз мегзара. Инак як рӯзона дар ҳамиҷа мо гузарондем. Як рӯзи выходной мона. Вай, не 10. Шавда хушрӯай ҳамаи ҷо ки. Мам, давай мы сюда придем где-то недели через две еще придем сюда, когда будет уже ледовый городок. Сегодня какое число? 11? Через 2 недели это будет 25 через 2 недели. Одам бисёрай, а? Молодежь гаштеста. Так, слушай, Сабрина, мо куҷо мерем ози? Остановка. Домой. О, рафтем охе. Конечно, домой. Я такая спрашиваю, а мы куда пойдем? На остановку. А потом? А потом снова на А, на остановку? А нет. Не-не-не. А потом я такая, да не, я имею в виду после остановки. Ты такая, а, после остановки. Вот, смотри, короче, вот эта штука показывает, знаешь что? Настроение людей в городе. Да? Она выявляет А настроение сейчас людей. как вот настроение Ну, видишь, людей? зеленое. Зеленое, это значит Вот хорошее? зеленое, это значит хорошее настроение людей. Знаешь, как эта штука выявляет? Ага. Вообще еще одна такая штука. Вообще в мире такие штуки, по-моему, официально есть две. Мгм. В Екатеринбурге и в каком-то городе этого, США. Да? Да. Интересно. Знаешь, как она выявляет? Как? По соцсетям. По Да? соцсетям. Например, ну если там люди, например, в прямых эфирах, там еще где-то, Мгм. в соцсетях люди, допустим, радостные или еще что-то, эта штука показывает там зеленый цвет, да? Если, допустим, злые, показывает красный цвет. Вообще это прикольная штука. Вечерний Екатеринбург. Блин, Екатеринбург такой прекрасный город. Я так рада, что я родилась в Екатеринбурге, Да? а не где-нибудь еще. А я все время думаю, что ты, тебе скучно здесь, ты в Таджикистан хочешь. Да, вообще мечтаю. Хушрӯя шавда вообще. Ой, красота. Ираби. Ой, дарахтора бинен, чӣ хушрӯ кардагиян, арчора. Золотистые, да, все? Красота. Карета райна включат кадана. Я же сказала, что она ночью горит. Вот она горит. Но не в том смысле, конечно, горит. Не пожар, да? Да. Ну, красиво горит. Пусть горит. Да. Телефон. Инаҷа «С Новым годом» написано. Рафтем, хай, Сабрина.